равши. Салом алейкум, дӯстони азиз. Ҷамо Нодира осмотри психиатр бурдестем. Вот он. Давай. Инҷа биё ши. Биё. Рав. Даро. Инда пеш мешинем. Биро. Будро. Ой, худ дурӯғ накун. дар тастора надруст накади башкира. Ан сумката гир, надруст кун. Авай бир. Надир. Омега, камера слышно, омега. Закреслаш и Нодир? Saat moda 5 destaj, saati 5:40 da boyat birem bitroy. Дӯстони азиз, мо омадем растем, гуфтем ако пробкаи барвақтар баромадем. Неки барвақт омада растем, пробка набудай. 3 минут ждат кардам дар пробка. Накун, Нодир. И ҳама маҷоро проверка дорам. Биё рафтем. Чети калидор омадем, дар онҷа бо одамо пешаи мо омадагӣ истодагӣ. Азир баъд як 3 минут то худохват медроем. Актама сарти охир. Тамом? Рафтим, окей, рафтим. Вақт шид рафтим. Оли ҳеч нагӯй мебурам мерав боло. Ана омад вай. Рафтим. Пока. Дӯстони азиз, иҷа мо дадиюм рӯзай. Дина пеш психиатр рафтем. Психиатр дида ки конструктор ҳар чизе дод кӯдакда. Иҷа ози ҳай магазин буромадам, камтар харид кардам. Иҷа гуфтам камтар хачи мо суҳбат кунам. Заключениша дод, гуфт конструкти собирает и хеле гӯям ами ваёи кори нақша ҳамаша нависта дод осмотрда. Вай. Ози бегайда ахштуман мамёран шавҳарам брама қапхтупас кунам. Баъд заключени додагиша гӯям осмотри ки да коғаз навистагия бурда невролог додан дар кор. Баъд ку невролог моя записаться куна вай. Комиссия, да, врачебная комиссия бояд мо гузарем, кудака гӯем бинан бояд ҳамашон, ҳама духтуро дида бояд якчи гӯем уже решение бироран. Азирашака қафоям давдавями кудакма. Ози мерам иншаллоҳ ки барои омадани хуштоман ма ягом чи пухтупаз мекунам бега ёда барои ифторда. Бем барои ифтора ягом чи пухтупаз мекунам, ифторда меёрам хуштоман ма. Себача. Инам хел ба мо бошед дӯстони азиз. Якҷоя ҳозир мерем ягом чи пухтупаз мекунем дар хона. Дӯстони азиз, дар ҷама камтар картошкаву тухму савзиву гӯшти мурға дар ин пакетам духтавай кардам. Ҳамаш ҷӯшида мепаза якҷоя. Ҷа кӯдакоро ширбиринҷ карда будам саҳар. Аям салати вай дафъа кардам, мехоҳам ҳамун салат тайёр кунам, беҳад ба мазза шидагӣ буд, маъқул шидак ҳама монда.
ҳозир бо мебинем бо ягон чизи дига мехоҳам чакчак кунам. дариҷа духтаро камтар печени пухтама, 2 та тухма, қатъи асал, ҳамхе аҷоя кадат вай печени пухтам. Тухму асалу камтар гӯем шакару орд, камакак сода. ҳамхе аҷоя када печени ҳам хеле ба маззаи хушрӯ шид. ҳозир камтар сахарни пудрашро мекунам бо хушрӯтар шава. Лаганда мегирам. дар ин тараф хамири вай кадагиём. Чакчака буридестам. Чакчак мепазам худо хоҳад. Не печениё ҳозир як тараф мегирам. Чакчак мепазам. Салатмам ва ёш тайёр шида. Майда када лаганда сабират кадан дар кор. Салата мехоҳам даст кати вай кунам. Корча кати хеле дарозак майда кунам. Тёрка кати хёл мекунам ки вай бад меша. Ош бисёр меброяд. Ҳама чиза гӯем кашаи бад мешава. Нам хеле резона ки хушрӯ омада ки кӯдако хурда мешинанд, ман дига корма мекунам. Ин аҷа ҳама хеле чакчака дарозак буридам. Вайша зволаша тинакада ҳозир яку мепазем. дӯстони азиз, дариҷа пурсидам ки чӣ авқот кунам. Хуштомон ма шавҳарма гуфтан ягон чизи обдор кун. Гуфтам хай вай партом, угро партом. Угро нағзай, тавақда. Инҷа зирбакша кадам. Даиҷа зволама гирифтам, хел брида вай када мондум. Тина када брида мондум, ам хел орд кати. Сер орда када. Нози камтар зирбакам буҷуша, баъд вай мекунам. Ина меандозам пеши ами ифтор гӯем, як 5 минут пеш меандозам. Уже дар авид чӣ хеле ки медонед тайёр мешава. ин болои стола тоза када холӣ кунам, баъд дарсахон тайёр кунам худо хоҳад. Барои бегаҳат ки уже вақт кам мондай. ина даҷа чакчакоя ма пухта гирифтагиам. Бинед ам хеле як тавақ шид. 3 тухм кати кадаги будам. Бинед як гала шид, бисёр шид. ина берунмон ҳоли рӯшанай. наздики намози шом шидестай. азма тез аку чакчакам тайёр каданам дар кор, тез айсе салата сабират кадан дар кор. як чипази дигам хел ҳама чӣ гӯем боло ба боло рӯбарӯ меша, успед намекунӣ. дӯстони азиз, дариҷа бинед ман салатаам хел дастам кати ваёша майда кадам. савзиву свеклаву картошкаву ҳама чизе ки буд даст кати тоқа тухмша болоштам хел гузарондам. инҷа пешениёи пухтагима камтар мевагӣ шуштам, себу банан ангур. инаҷа чакчаки ма бинед. да ҳамун тавақ ма сугушони малакое хеле рехта аралаш кадам. чормағзам майда блендер кати задам. чормағзам чошидам, аралаш кадам. бениҳоят ба маззаи хушрӯ шида ва хела ганда гирифтам. инам хел нон да маразелник доштам, буровардам барвақттар. нонам раз марозичдаам хел мулоимаки хушрӯ аку авқотмон тайёрай мекашем. да ами моҳи шарифи рамазон фақат ами хеле авқотои вай обдор, авқотои гӯем суюқ меганам хеле бисёртар кунӣ, нақстаре, барое ки сахти як бор дар шиками гишна мехӯрӣ. гӯем вай дора саломатида зарар дора. ош мекунам гуфтам, намондан гуфтам ош наку, ягон чизи обдор ки пухай салати хеле майдачайда ки пухтам. гӯем ҳамаш рӯбарӯ вай меша, вазвинӣ мекуна. ягон чизи обдор. инам хел угро тайёр кардам. вай
зелень майда кардам, петрушкаву, кинзаву ва укроп. Петрушка қанағз намебинам. Дӯстони азиз, ина дарсахони мо барои ифтора тайёр шид. Кадоме ки хурдаиста боша иштиҳои таом дӯстони азиз, ба мо низ ҳамчунин. رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران رمضان يا رمضان يا موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران Что-то ясно стало вдруг, будто волшебство вокруг. Весть благую сообщить тебе спешу, мой верный друг. Наступает Рамадан, дивный месяц мусульман. Этот праздник для души и сердца нам Всевышним дан. Рамадану я Рамадан, я موسم القرآن أقبلت بالبشرى والخير والغفران رمضان يا رمضان. дӯстони азиз, мо ифтор карда шидем. дар ҷа камтар чакчаку салат гирифтум, бисёртар кардагӣ будум. барои ҳеварма рӯй мекунам. ҳозир камтар мевагию бо майда чайда мегирам. пакетда ҳевармам рӯза мегиранд. чӣ хеле ки медонед ва ё дига квартирадан. ҳозир мегирам, хуштуманам кати равон мекунам. дар ҳамиҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо будем, видеои моро тамошо кардем. то видеои оянда, худоёру мададгоратон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.